Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали моён, канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро гоҳи фурӯшай бисёр бардаро хоҳиш кард ки гоҳи Карпат парту ина бардаро гоҳи гусоладор, гусолакш биқача айнаор наброем, подписатсия, лайка биҷақин дастгири шумо пешраи мост. Гоҳ бардаро се рӯз шида зоидаги шуда ширишҳои филай гусолакш ин нав ҳози бардаро банд задем гусолакш биқача ина биқача кай банда дидагин ин нав ҳози барои сиёнка бардаро банд задаган ҳози бади сар метемша тай пошта бардаро сеюм гусолашай бениҳоят гоҳи зура сеюм гусолашай бо дандоноша нишон метем шумо мебинед ҷӯшидан ҳама тарафша нишон метем айнаор наброем бардаро иншоалло гоҳи хубай то ғир тамош кунед нарх ҳамаша мегем тона қад баланд ина бардаро бибинед ноз моира дандонша нишон метем шумо тамош кунед ки бисёр подписчикҳо хоҳиш кардед ки дандонша нишон те бениҳоят гоҳи базебаи бардаро солак се рӯза шидаи бардаро дандонша нишон темира як бор ина бардаро дандонои гусолагӣ дора сеюм гусолашай бардаро сета зоидага ина бардаро дидесен мушкӯ сеюм гусолаш ина 4 та дандон дорои дандонои гусолагӣ шасуна ина майдако бардаро дандонои гусолагӣ шава инамро накафонда бикафона хе дандонои калон мешава уште ина бардаро сеюм гусолаш Карпат бениҳоят бузбалай осон ҷӯша кайт ина бардаро дандоноша нишон додем ҷӯшиданша нишон метем бардаро ина бардаро улум кардан меҷӯшаша ина бардаро ҷӯшидестай фар надора кадоми бӯши ина бардаро дичачи аввал шай учочушам бӯш ина бардаро дига чочуш ина бардаро ҷӯшидестай ширишҳои филай бардаро дичачила бобудиш ина бардаро дидем артуча чӣ кор мекунад баса биёр нишонте ширша ина бардаро ширш аз шириш филай деламайҳои тоза шидаги неста се рӯза шидагада шир сеюм гусолаша се рӯз шидесада ҷӯшидесиам бардаро саҳар бегаҳ бардаро 10 литр шир бардаро саҳар бегаҳ 10 та меган 10 та боло ҳози ҷӯшидесиам 10 та деламай на сина шаби бардаро инами боло шир мета бардаро 10 та боло ҳам шир мета ҳам қадбаландай ҳам бузбалай бардаро гусолакшам мошини биқача номрои телефони ман 911 21 72 21 911 21 72 21 ватсап бардаро нархи ра мо гуфтем 20 000 сомон бо муомила дора 20 000 яъне арзон мешавад дастафка дора яъне бо арзон мешада муомила дора адрес Хурусон дастафка ҳастай бардаро дастафка гоҳи гарантини нарх 20 000 бо арзон дора муомила мешавад бардаро ҳозира ям мекаша бор кашиданша тамош кунед чилоқ пилоқ нестай я бор бикаша мира ина бардаро дидесен бикаш барамсу ина раҳгарчиша бинем бардаро гоҳ дидесен сина мана сина 10 та боло шир метамега 10 чиз гарантия бардаро 10 та боло дора бо гусолакш мехира ина гусолакш тай пошта то наворанда худо нигаҳбонатон касб кори ҳаматон да барор мехоҳам бигзора ма гоҳи хубша бигирен худо нигаҳбонатон раҳмат барои дастгириётон ки моро дастгирӣ мекунем бардаро ина сина раби бардаро то наворанда худо нигаҳбонатон